15 феврал дар тамоми ҷаҳон рӯзи байналмилалии мубориза бар зидди бемории саратони кӯдакона муқаррар гардидааст. бино ба маълумоти омории ҳамасола дар ҷаҳон қариб 200 000 нафар кӯдак ба бемории саратон гирифтор мешавад. зеро бемориҳои омосҳои бадсифат дар тамоми узви бадани инсон пайдо шуда метавонанд. дар ҷумҳурии Тоҷикистон низ ҷаҳди ба табобат фаро гирифтани кӯдакони гирифтори ин намуди беморӣ бо дастгирии бевоситаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон шуъбаи саратоншиносии кӯдакона амал мекунад, ки он дар маркази ҷумҳуриявии илмии саратоншиносӣ, вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷойгир аст. ин шуъба дар ҷумҳурӣ ягона буда дар ин ҷо аз тамоми шаҳру ноҳияҳои кишвар кӯдакону наврасони аз синни таваллуд то 18 сола табобат мегиранд. дар шӯъбаи мо кӯдакон аз рӯи стандартҳои умумии ҷаҳонӣ ташхис ва табобат меёбанд. Табобати беморони кӯдакони гирифтори саратон ин табобати комплексӣ мебошад, яъне ба он дохил мешавад табобати химиотерапия, табобати ҷарроҳӣ ва табобати нурӣ. ман бо боварии комил гуфта метавонам, ки ин табобатҳо духтурони саратоншиноси кӯдаконаи шӯъбаи мо аз уҳдаи ин табобатҳо мебароянд, яъне духтурони мо табобати химиотерапия, табобати ҷарроҳӣ ба кӯдакон мегузаронанд. инчунин дар маркази мо шӯъбаи нурӣ мебошад, ки дар он ҷо кӯдакони мо табобати нурӣ мегиранд. аз рӯи статистика дар ҷумҳурӣ беморони кӯдакони гирифтори бемории саратон дар ҷои аввал ин бемории лимфомаҳо мебошад. сипас омосҳои бадсифати гурда, яъне нефробластома, омосҳои бадсифати бофтаҳои мулоим ва устухон, инчунин омосҳои бадсифати чашм, ретинобластома ва дигар бемориҳо дар шӯъбаи мо табобат карда мешаванд. боиси қайд аст, ки дар шӯъбаи мазкур духтурони соҳибтахассус ва касбӣ ба табобати беморон машғул мешаванд. айни ҳол 5 духтури саратоншиноси кӯдакона ва 1 мутахассиси эҳёгари кӯдакона ба беморон ёрӣ мерасонанд. нишонаҳои асосии саратон гуногунанд. духтурони оилавӣ метавонанд тариқи пайдоиши омосҳо дар бадани кӯдак бемориро муайян кунанд. кӯдакони бемор беҳол ва беиштиҳо шуда ҳарорати баданашон то 37.6 дараҷа баланд мегардад. дар ҷумҳурии Тоҷикистон бештар бемории саратони лимфома маъмул мебошад. аз ин навъи беморӣ системаи лимфомаи организми кӯдак осеб меёбад. сабаби гирифтор шудани кӯдакон ба ин бемориро мутахассисони соҳа гуногун арзёбӣ менамоянд, вале аз насл ба насл ва никоҳи хештабори наздик аз барангезандатарин маҳсуб меёбад. ҳангоми сари вақт муроҷиат кардан ба мутахассисон фоизи сиҳатшавии беморӣ дар дараҷаи 1 ва 2 зиёдтар мегардад, вале то имрӯз духтуронро он нигарон кардааст, ки аксари волидон ҳолати беморро бад карда дар марҳилаҳои 3 ва 4 ба беморхона меоранд. беморони мо сари вақт муроҷиат намекунанд. вақти пайдошавии беморӣ сари вақт ба мутахассисон муроҷиат намекунанд. аз ин сабаб ба мо дер ва як чанд фоизи мо дар шӯъба дорем, ки ин беморҳо фоизи зиёд бо марҳилаҳои 3 ва 4 муроҷиат мекунанд ба шӯъбаи мо. аз ин лиҳоз табобати ин бемориҳо бо мушкилиҳо мегзарад, аз ин сабаб ки фоизи сиҳатшавишон аз ин сабаб кам мешавад. мо вақте ки мо пешниҳод мекунем табобатро, ино дасткашӣ мекунанд, аз сабаби ки мегӯем, ки мо табобат намегирем, боварӣ бисёр намекунанд. вақте ки кӯдак вазбин мешавад, вақти муайян мегузарад, ино муроҷиат мекунанд марҳилаи 4 кати. боиси қайд аст, ки дар шӯъбаи мазкур шароити мусоид муҳайё карда шудаасту утоқҳои эҳёгарӣ ва ҷарроҳӣ бо таҷҳизоти муосири соҳаи тандурустӣ таъмин карда шудаанд. чунин шароит ба духтурон имкон медиҳад, ки ба табобати саривақтии кӯдакон машғул шаванд. ҳамзамон дастгоҳҳои муосири мавҷуд буда дараҷаи бемориро амиқ нишон медиҳанд ва аз рӯи онҳо духтурон ба табобат машғул мешаванд. утоқи ҷарроҳии шӯъбаи мазкур пайваста дар ҳолати хуби корӣ қарор дошта дар ин макон ҳолати санитариву эпидемиологӣ
пурра таъмин карда шудааст. таҷҳизотҳои дастрасгардида пайваста ба кори духтурон ёрӣ мерасонанд. буданд бемороне ки шифоёфтагӣ оладор шудану фарзанддор шуда моя хабар мегиранд. то айни ҳолам дар ним сол ба як бор мебиён, аз ташхисот мегузаранд, бу меран хонашондан. бино ба гуфтаи мутахассисони саратоншинос, ин беморӣ дар байни кӯдакон сол то сол зиёд мешавад. ҳатто кӯдакони навзод низ бо омосҳои бадсифат гирифтори ин беморӣ мешаванд. вақте ки инкишофёбии ҷанин дар батни модар вайрон мегардад, ин кӯдакон бо омосҳо таваллуд мешаванд ва метавонам қайд кунам ки дар 3-4 соли охир мо зиёда аз 10-15 кӯдаки навзоди то синни якмоҳа бо омосҳои бадсифат ҷарроҳӣ гузаронидем ва хушбахтона ҳамаи ин кӯдакон зинда ҳастанд ва якумин кӯдаке ки 20 рӯза буд мо ҷарроҳӣ гузарондем, имсол дар моҳи апрел 4 сола мешавад ва ҳамаи ин беморон дар таҳти назорати маркази мо мебошанд. ошкоршавии чунин маризӣ барои ҳар хонадон вазнинӣ ва дилшикастагиро пеш меорад. одатан табобати чунин беморон душвор буда хароҷоти зиёдро низ талаб мекунад. аз ин рӯ табобати кӯдакон дар ин шуъба бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба роҳ монда мешавад ки аз ин иқдом волидон миннат доранд. тӯли 10 моҳ шуд ҳамин дар шуъбаи саратоншиносии кӯдакона табобат мегирем. худо ба шукр хай беҳбудӣ ҳаст. раҳмат ба мудири шуъба моҳира хела ёрдам карданд, ба духтури табобати Зумрат Анваровна, ба ҳамшираи Шавқат, ҳамашонда раҳмат ки бачи мана мисол табобат кардистан, ёрдам кардистан, муомилаи хуб доранд ба ҳамаи касалои ҳаминҷа. миннатдории худро баён мекунам. дар баробари ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ниҳодҳои махсуси соҳаи тандурустӣ ҳамзамон бо ин шуъба фонди хайрияи Лона ҳамкорӣ зич дорад. ин фонд аз замони таъсис, яъне аз соли 2009 инҷониб ба шуъбаи мазкур ва беморон дасти кӯмак дароз менамояд ва сарпарастии ин шуъбаро ба аҳуда дорад. дар ин муддат мо тавонистем ки якчанд пурӯҷаҳое ки дар ин марказ мо амалӣ гардондем, ёрӣ ба кӯдакони ин марказ, ёрӣ ба худи марказ расонда шавад. чунончи мо тавонистем дар ин муддат бо садҳо нафар кӯдаконе ки дар ин марказ табобат гирифтанд, дороҳои химиотерапевтиро ба таври ройгон расонем ва инчунин ин марказро аз таъмир бароварда ба ҳар як утоқои ин марказ бо яхдонҳо, бо телевизорҳо, бо кондитсионерҳо таъмин намоем. боиси қайд аст ки ҳама намуди дорувори ройгон аз ҷониби ин фонд харидорӣ мешавад. кӯдакони бемор аз ҷониби фонди мазкур бо доруҳои кимиявӣ ва дармонбахшӣ ба таври ройгон таъмин мешаванд. фаъолияти асосии фонди хайрияи Лона ин расонидани ёрӣ ба кӯдакони гирифтори бемории саратон ва кӯдаконе ки аъзои баданашон сӯхтааст мебошад. фонд мақсад гузоштааст ки барои ҳар чӣ зудтар шифо ёфтани ин тифлакон кӯмаку дастгирӣ намояд. фонди хайрияи Лона дар таъмин намудани асбобҳои тиббии ҳозиразамон ки барои марказ бениҳоят заруранд, сами арзанда гузошта истодааст. чуноне ки мо тавонистем якчанд асбобҳои тиббӣ ки дар ин марказ истифода бурда мешавад, онҳоро дастрас намоем ва ба ин маркази кӯдаконаи шуъбаи саратоншиносии ҷумҳурии Тоҷикистон оварда расонем ки онро барои табобат намудани кӯдакони ин марказ истифода мебаранд. дар ин муддати 10 сол ман гуфта метавонам ки зиёда аз миллионҳо сомонӣ ба кӯдакони гирифтори бемории саратон ёрӣ расонида шудааст аз тарафи фонди хайрияи Лона ва кӯдакони шуъбаи мо то 90% доруҳои химиявӣ ки ба онҳо лозим аст аз тарафи фонд ба маркази мо дастрас шудааст ва ин кӯдакон ин доруҳоро ройгон гирифта метавонанд.
тӯли фаъолият фонди лона ба ошёни умеду боварӣ дармондагону эҳтиёҷмандон дилгармиву эътимоди ин кӯдакони мариз ва пайвандони онҳо ба ояндаи нек табдил ёфтааст. ҳамзамон ин фонд дар баробари табобати саривақтии кӯдакон дар ҳамаи иду ҷашнҳои милливу мардумӣ онҳоро ҳамроҳӣ намуда кӯдаконро бо тӯҳфаҳо ва ширинӣ таъмин менамояд. 15 феврал ки дар тамоми ҷаҳон рӯзи байналмилалии мубориза бар зидди бемории саратони кӯдакона муқаррар гардидааст, дар ин рӯз низ барои кӯдакон фонди лона чорабинии ҷашнӣ доир намуд. ба ҳамаи аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон таманнои онро дорам, ки сиҳату саломат бошанд ва ҳеҷ вақт бемор нашаванд. аҳли эҷоди барнома низ ба тамоми беморон шифои комил хоста умед менамояд, ки ин кӯдакон тансиҳат гарданд.